ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату ба кулли бинандагони шабакаи садои мед. Хуб бародарои азиз, имрӯз бо ҳамон модаре ки бо 7 фарзанди худ чанд бор навор гирифта баратон гузошта будам, хайри худтона гузошта будед. Имрӯз иншааллоҳ ки як замине дарёфт кардем барои ҳамин модар дар шаҳри Ваҳдат, дар деҳаи Одилӣ гуфтани як деҳа аст. Дар ҳамин ҷо гирифта гастем. Бисёр ҷои хай хуб аст, раҳшам раҳи хуб аст, асфалт аст. то ҳамиҷара хайна модар худаш омад дози дидак 6 сотиқ замина 35,000 сомонӣ. мо ҳамагӣ 44,000 сомон барои ҳамин модар дарёфт кардем, яъне ки ҷамъ кардем. аз шумо хайри худтона гузоштагӣ ҳастен. ман 6,000 сомонша ба ҳамин модар додагӣ ҳастам. хай модар худшон медонад, мисол 2 таша барои паспорташ, 3 таша барои фарзандшон дар больница ғалтид 1000 сом барои хӯрдан. ҳамаш мисол ҳисобу китоб дорад иншааллоҳ, ҳам дар назди худованд, ҳам дар назди мардум. дагӣ сумдаам омадем 35,000 сомон дигар ҳамин замина мо харидорӣ кардани ҳастем. алҳол нахаridем, инҷа омадем, ҳамин замина аст. хай хеле 6 сотиқ аст, калон аст. хай ҳама гуфти гапо ки инҷа хеле калон аст. қишлоқшам зиёда мумкин ки 1000 хоҷагӣ ҳам зиёд боша. хеле хуб аст, ҳама тарафа хуб аст иншааллоҳ. ва иншааллоҳ ки бо хости худованд ҳамин замина мегирем. ва агар шумо бихоҳед ки боз дастгирӣ бикунед ба ҳамин модар, яъне ки мо ҳамин гирду банои ҳамин ҳавлиша маҳкам бикунем, як хоначаки як кулбаи иншааллоҳ барои ҳамин модару фарзандош бисозем, нур ало нур мешавад, хайр болои хайр мешавад иншааллоҳ. ин ҳамин картаи Сбербанк як бародари мо аст. чӣ қадар хайре ки метонен марҳамат сами худтона бигузорен, то ин ки як кулбае ё ин ки ҳамин гирду ҳавли ҳамин модарро маҳкам кунем, савобиш иншааллоҳ ба ҳамагӣ мо шумо мерасад. ва мо ҳам ҳаракатмон танҳо ба хотири худо ҳастай. на ба мо гуфти гапо агар барои фоида бигирем, на ба мо фоида, на ба шумо фоида, на ба дигар. фақат ҳар кас барои савоб мекунад. барои мо фоида ҳамея ки дар номаи аъмолмон савоб китоба шудан мегирад. ва иншааллоҳ ки мо ҳам ҳаракат мекунем ки ин дунё қа дунё нест, фақат савоб ҷамъ кунем. хайр кардан мехоҳем барои ҳамин модар, ина хайри худтонро бигузорен, то ин ки мо ҳамин гирду ҳавли ҳамин модарро маҳкам кунем ва як кулбаи дар инҷо бисозем. хайна хунора то буде хай бубинад ҷора баҳромҷон. хайна хай худтон бубинен. хай модарҷон ягон сухан дошта бошед, ина баҳри ӯ одамое ки хайр кардаганд ягон сухан мекарден. худованд ҳама вақт нигаҳбонтон бошад. аввал умедҷон, худованд барори корат бита. саломат боша, миннатдорем. ин духтаре ки сиёмкамон мекуна, худо барораш бита, бахти сафедаш бита. касе ки ба мо хайр кардай, саҳат саломат худованд ба пеш фарзандотон биёра. амин. ягон фарзанда худо сағира накунад. ва бародарҷоно, ба ҳамагӣ шумо як чизи дигарро мехоҳам ки бирасонам. камтар ман дер навор мегирам. ай сабаби оне ҳаст ки аввалаш мо замина хеле ҷустуҷӯ кардем ва дуюмаш ин ки ҳамон маблағи дастрас нашид ки мо ҳамин замина бигирем. мо ба ҳамин сабаб камтар дер навор гирифта истадам. хай модар худаш шоҳид аст. ман чанд рӯзо шуд кофта истам, чанд рафиқоро гуфтам хай ин беҳтарин ҷоро ёфтем, алҳамдулиллоҳ ина ёфтем, гирифт, мегирем иншааллоҳ ба ҳамин 1-2 рӯзода иншааллоҳ мегиремша. камака ки мо дерам ки ба навор гирифтем, шумо дарро нанависен ки дар комментария ҳаққи модарро хӯрди. модар худаш медонад ки чанд сум парфиса, ки чанд сум ҳаста. алҳамдулиллоҳ як капе ки ягон кас барои мо лозим нест. ман намешид модарам мегуфтам ки мада 10,000 сомон парфитиян. агар ман ҳаромхӯр мешидам, лекин худо дар боло нигоҳ дорад. ҳаққи бандаро худо намебахшад. шумо фикра накунед. барои камака дерам ки шуд шумо иншааллоҳ ки шумо дастгирӣ ки карден, мисол зудтар, мо ҳарчанд зудтар ҳаракат мекунем ки ҳам як кулбае бикунем барои модару фарзандоша биёрем бонему. инҷа мактабаш наздикакай, барем дар мактаб бачакоша бигузорем. ин савоб ҷория аст. то рӯзе ки ҳамин модару ҳамин хонаву ҳамин замин аст, савобаш дар номаи ҳар як инсоне ки хайр кардагӣ аст дар ҳамин ҷо рафтан мегирад. ба ҳамин сабаб камтар дерам ки навор гирифтем. шумо ҳам бояд ки моро бифаҳмед. бародарои азиз, як канали беҳтарин баҳри шумо тавсия метиҳам. як қорибача ва беҳтарин сабто кардеста, амрои маъруф хонда истодааст. шумо ина хитон бидорен, ина ҳамин шабака. ссилка дар таги видео. як бор дар омада тамошо кунед ва дар шабакаш обуна шавен, чунки барои мо беҳтарин чизҳоро, беҳтарин мавзӯъҳоро иншааллоҳ ки пешниҳод карда истодааст ва иншааллоҳ ки дар ҳаққи ҳамаи мо ва шумо дуогӯ аст. бовар кунед, ба худо рӯзе мешавад ки ман хеле ғамгин мешавам, зиқ мешавам. бовар кунед, ҳастан шахсиятҳои ба модар зан мезананд, мегӯянд ки фалон кора мекунад, умедиҳо ин хеле кор мекунад. хай модар худаш моро медонад, алҳамдулиллоҳ. касе чизе мегӯяд, мо парвое надорам. лекин як чиз гуфтанӣ ҳастам ки як фарзанда хӯрондану пӯшондан барои мард зур меояд, ки 7 фарзанд дар зиммаи як модар аст. 7 фарзанд. ин шӯхӣ нест. аз сабаби ночории фарзандо ягонташ дар ягон мактаб намехонанд, аз сабаби надоштани ҳамин чиз. ина модар ба шаҳри Русия бар сафар рафтаиса коркунӣ.
کار کنم زندگی ما پیش برم میگه. این خیلی که ما هم انشالله کمک میکنیم در اینجا باشه. خیلی با اینجا در وحدت ما هم مشهر وحدت هستیم انشالله. با خیلی دستی کمک مون انشالله رسوندن میگیریم با مادرم. وقت انشالله هم برای همه ما و شما مادر است. فرزنداش برای همه ما دادر و خواهر همه ما و شما است. ما همه برادر هستیم. مومن برادر مومن است. ما همه برادر و مادر. ما هم از یک شخصیت به دنیا آمدگی هستیم. حتما یک چیز فراموش نکنین. وقتی که یک خوراک میخوری، چه خوراکی که میخوری، یک بار فکر کن که شخصیتی هست که هم خوراکی تر خوردن نمیتواند. وقتی در جای گرم خواب هستی، خانه‌ای خوب در خواب هستی، یک بار فکر کن که در خسکپه زندگی کرده ایستادن. جایی ندارد که انسان ها زندگی کنند. به همین سبب ان شاء الله که خیر خودتون بگذارین. خیر درباره خیر سخن هم نکنم میشود، برای چی که همگی میدونند که چقدر ثواب و وای است. هر کس کرد برای جون خودش کرد، هر کس که نکرد دعا کنن ان شاء الله. خدا نگهبانتون باشد. این همین کارت زبربنک ما خیر خودتون میتونین که برای همین مادر بگذاریم و ان شاء الله خیر با زمینه میایم چنچاق میکنیم همش بود سر کی کردیم، یعنی که گیرش محکم کردن. با بنوار میگیم تا خونه را به انجام رسوندن ان شاء الله، تا خونه را ساختن ما بنوار میگیریم، مادر را با فرزنداش میبینیم در این خونه میشنونیم. بعد ان شاء الله که از همتون یک دعا میگیم در حق مادر. خداوند یار مددگاری هر یک ما و شما باشد. این ان شاء الله برام با بارگاه نوار که ما برای مادر اینجا خیر مادر جون چقدر اینجا مخقوله به شما 100% سخی تمام همین چیزی که دل خوشون کشد. برای چی که چندین جای ها را گشتیم. مادر خودش بیده بود که ای گفتن یا چشیدیم خیلی جایی هست که خیلی مایل مرد باشه میشود و خیلی زن در طوری نمیگه که در درون یک کوه هست که نه راهش وجودم قیند است و آبش هم قیند است و مغازش هم قیند است. مرد باشه گویم خیلی می مرد یا خیلی میکنه دال شیشه مثال. خیلی زن است مثال یه جایی بکنیم که آبوتر رو مثال برای مادر یک چی بگم داشو مکتبش همش ان شاء الله. خیلی اینجا همه طرفش خوبه، همه طرف ان شاء الله. خیلی خدا نگهبانتون. مسلمان زادیم و بی وفاییم، بعد از قرآن و در راهی خطاییم. مسلمان زادیم و بی وفاییم، بعد از قرآن و در راهی خطاییم. چرا